мехоҳед ки мутахассиси соҳаи идоракунии давлатӣ, сиёсатшиносӣ, дипломатия, иқтисод ва таҳлилгари хуби сиёсати дохиливу хориҷӣ бошед, пас Академияи идоракунии давлатӣ назди Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон орзуҳои шуморо амалӣ мегардонад. Академия барои таъминоти кадрии мақомоти соҳаи хизмати давлатӣ аз рӯи 14 ихтисос дар зинаҳои бакалавриат, магистратура ва таҳсилоти дуюми олии касбӣ мутахассисонро омода месозад. Ба академия устодон ва лекторон аз ҳисоби ходимони давлатӣ ва собиқадорони хизмати давлатӣ ҷалб карда шуданд. Академия бо муассисаҳои олии таълимии кишварҳои хориҷӣ ва ташкилоти байналмилалӣ ҳамкорӣ дошта, донишҷӯёну магистрантон имкон доранд ки дар асоси низоми 2+2 ва 1+1 дар яке аз муассисаҳои шарикони хориҷии академия таҳсил намуда, ҳамзамон соҳиби 2 дипломи мактаби олӣ шаванд. Академия дорои шароити муосири донишомӯзӣ буда, раванди таълим пурра тариқи низоми автоматикунонӣ назорат карда мешавад. ҳамзамон академия имкон дорад донишҷӯёну магистрантонро бо хобгоҳҳои замонавӣ таъмин намояд. мо ба донишҷӯёну магистрантони худ сифати олии таҳсилро кафолат медиҳем.